салом алейкум азизин саломат ба хонам занам бошед. Ман гуфтам дигар дарбораи он кас видео намекунам, лекин дар бораи бемор имони ман, виҷдони ман маро ба ҳолам нагузошт ки видео накунам барои ин хоҳари бемор. Ин хоҳар модар аст. ин хоҳар модари танҳо аст. ин хоҳар модари зулмдида аст, ситамдида аст. бидед ки писар кунӣ зиндагият мустаҳкам мешавад. Бинед писар таваллуд кардааст, шавҳараш барои бемориаш партофта рафтааст ба кишвари бегона, зиёда аз 17 сол боз мегӯяд суроғ намекунад. ҳамсарашро не писарашро ҳатто суроғ намекунад. ин модар модари ситамдида аст, ҷабрдида аст. лекин бисёр гирияҳо кардааст, ғам хӯрдааст ки ба бемории бисёр саратон гирифтор шудааст. барои ҳамин шумо танқид накунеду чӣ мегӯянд камбудиҷӯӣ айбҷӯӣ накунеду касе ки аз шумо метавонад ин модарро дастгирӣ кунед. ин модар бинед писарам таваллуд кардааст, шавҳараш соҳибӣ накардааст, барои бемориаш партофта рафтааст. оё ҳамин аз рӯи мусалмониву инсонгарӣ аст? ҳамсарро дар вақти мисол ки солимияш дар бараш бошад, дар вақти бемориаш партофта равӣ? ин аз рӯи инсонӣ нест, аз рӯи мусалмонӣ нест. ин мард дар назди худованд дар ин дунё ва дар қиёмат ҷавоб медиҳад. ҳамин марде ки ҳамсарашро писараш партофта омадааст, дар кадом кишваре ҳаст, инро бояд ки гӯш кунад фаҳмад. суханҳои ман моз мисол меорам. модари ман бемор шуд, не ки падари ман модари маро партофта рафта зани дигар нагирифт. модари ман бемории саратон будан, саратони меъда. падари ман дар худи Қазоқистон табибро ёфтанд, модари маро тавобат карданд. падари ман партофта рафта, ранг мисли ин мард моро партофта нарафтанд, зани дигар нагирифтанд. модари маро дар барашон истодану табиб ёфтанд, аз худи Қазоқистон модари маро бурда тавобат карданд. модари ман пас аз бемории саратон раҳо ёфтанд. бо 30 чанд сол дига зиндагӣ карданд модари ман. бале, падари ман ин корро накард. падари ман мусалмони воқеӣ буд. падари ман шавҳари воқеӣ буданд. падари ман марди воқеӣ буданд ки ҳамсари худро соҳиб шуданд, ҳамсари худро дар барашон истоданд, фарзандонашонро падарӣ карданд дар вақти бемории ҳамсарашон ва ҳамсарашро тавобат карданд. бинед, ман мисол овардам дар видеоам, гуфтам ки падари ман чӣ гуна инсон буданд. падари ман беҳтарин падар буданд, беҳтарин шавҳар, беҳтарин фарзанд буданд дар падару модарашон соҳиб шуданд. падари ман ва беҳтарин мисол ки ҳамсоя буданд, ҳамсояшон эҳтиром мекарданд падари раҳмати ман. бинед ин мардҳо чӣ кор мекунанд? писарам таваллуд карда партофта рафтааст, ин зана бинед ба чӣ беморӣ гирифтор шудааст. барои ҳамватанони азиз бетараф набошед. маро имонам, виҷдонам маро чӣ надод, ором нагузошт ки мисол ки ман дигар видео накунам. ман менависам дар ютуб ки комментарие ки ман дигар барои ҳеҷ видео намекунам. ин модари бемор маро ҳамчун модар бетараф нагузошт. ман ҳамчун модар, ҳамчун ҳамватан, ҳамчун ҳамзабон, ҳамчун ҳамзамин, ҳамчун чӣ мегӯянд шаҳр, ҳамчун ҳамдин бо мусалмон тоҷико, ҳамчун ҳамҷинс вай зан аст мисли ман. модари танҳо, манам модари танҳо ҳастам. манам фарзандам маро танҳо ба воя расонда истодам, бепадар. ман ӯро ҳис мекунам. касе ки модари танҳо аст ӯро ҳис мекунад мисли ман. касе ки зан аст мисли ман, он зан онро ҳис мекунад. касе ки мисли ман имон дорад, он имондор он зани беморро ҳис мекунад. касе ки мисли ман виҷдон дорад, одами ба виҷдони ин зани мусалмонро ҳис мекунаду ба ёрияш талош мекунаду ёрии худро ба ин кас раво мебинад. мо бояд ки якдил бошем. мо агар ки дар ин ҳолатҳо ҳамдигарро дастгирӣ накунем, ҳеҷ кас моро дастгирӣ намекунад. мо тоҷик ҳастем, мусалмон ҳастем, мо ҳамватани худро бо дастгирӣ кунем. нашавад ки бетараф шавем, ба танқид кунем ки ин зан бирав хештаворуш мисол соҳиб шавад. ин зан худаш дидин, таърихашро фаҳмидин, шавҳараш партофта рафтааст, писар бепадар калон шуда истодааст, писар дар тарбияти модар. ин зан бо худаш як духтар аст дар оилашон. дар он видеои манучар модараш гуфта истодааст ки ман як духтар дорам, дигар ҳеҷ кас надорам. ҳамин як духтар доштааст. бо ин духтар як писар дорад, модараш дар бараш аст. дар баъзе инсонҳо то инсон намурад бовар намекунанд. одам мурад баъд шумо бовар мекунед. бемор аст, дастгирӣ тонед кунед, натонед гапи пасту баланд назанед. мегӯяд ки бародар хоки бояд тутиё гар ту моро дӯст медорӣ. мо ки бурдем зи фироқи рӯи ту баъди муддат хоҳ биёй хоҳ наёй. дар зиндагиам намекунӣ фариёд, пас аз модар накунӣ фариёд. дар зиндагӣ бояд ки мо ҳамдигарро дастгирӣ кунем. ман ба шумо гуфтам дар видеои пеш аз ин ки ман чӣ қадар бахшиш аз 2000 то 2018 ман фақат ба одамо ёрӣ мекардам. доимо ман фарзанди падару модаре ки доим дастгирӣ мекардагӣ ба дунё омадам. ва инчунин бинед ҳозир ман гуфтам ки дар комментарие ки ман намекунам, бо имони ман ва виҷдони ман маро нагузошт қарор ки ман ин корро накунам. мисол ки видео накунам барои модари танҳо. чӣ ном дорад? Баротова Фирӯза аз ноҳияи Рӯдакӣ. Фирӯза Баротова, рақами телефонаш 907 18 35 00, 907 18 35 00, бонки
душанбе сити ва бонки эсхата. бале бо мегӯям рақами телефонашон мегафон мебошад 907 18 35 00 907 18 35 00 бонки душанбе сити ва бонки эсхата. фирӯза баротова аз ноҳияи рӯдакӣ қишлоқаш дар ёдам нест. писарашон қобилҷон ном доранд ва писарашонро зиёда аз 13 сол бо модарашон мебошанд ва шавҳарашон партофта рафта зани дигар гирифта айши ишрат карда гашта истодааст. бале айши ишрат ин муваққатӣ аст, дар назди аллоҳ таоло ин гуна мардҳо ҷавоб хоҳанд дод дар ин дунё дар қиёмат. бале золимон касе ки ба касе зулм мекунад дар назди аллоҳ таоло муфлис мехезад. дар ҳадиси пайғамбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки касе ба ҳаққи касе зулм мекунад, ҳамсар ба ҳамсар зулм мекунад, ин 13 сол рафтааст, ба писараш зулм кардааст ки меҳри падариро надода истодааст, дар назди аллоҳ таоло ин гуна инсонҳо муфлис мехезанд, бе ҳеҷ чиз мехезанд. муфлис яъне ки бе ҳеҷ чиз. муфлис дар забони арабӣ инсоне ки ҷайбаш холӣ аст, бесум аст. дар қиёмат муфлис яъне ки бе ягон амали нек дар назди аллоҳ таоло мехезад. амалҳои некашро мегиранд ба ҳамсараш метиҳанд, ҳамсарашро зулму ситам карду, ҳамин марде ки зулму ситам карда истодааст зиёда аз 13 сол. амалҳои неки мардро мегирад ба ҳамсараш метиҳанд, амалҳои баъди занашро мегирад дар ҳамсараш метиҳанд, шавҳараш занро мебарад ба суи ҷаннат, мардро мегирад аллоҳ таоло амр мекунад ба малоикаҳо ки гиред баред ба суи дузах. ин дар шарҳи ҳадиси муфлис омадааст. касе ба касе зулм мекунад дар қиёмат он муфлис мехезад. саҳоба пурсиданд ки муфлис кист? пайғамбар медонед муфлис кист? саҳоба пурсиданд ки муфлис касе ки пул надорад. пайғамбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки муфлис он касе ки дар қиёмат мехезад ки чизе надорад дар назди аллоҳ таоло, бе ягон амали нек мехезад. намедонед ҳаматон азиз кӯшиш кинед ки аз ҷумлаи муфлис набошем. бояд кӯшиш кинед ки аз ҷумлаи муфлис дар қиёмат нахезем бе амали нек. ба касе ситам накунед, ба касе зулм накунед, касеро танқид накунед, айб наҷӯеду, камбудӣ наҷӯеду, ҳеҷ гоҳ касеро тӯҳмату бӯҳтон накунед. инам дар зулму ситам медарояд. хоб бошед, саломат, миён дорам.